сархати хабарҳо. боздошти Завқибек Саидаминӣ хабарнигор ва фаъоли иҷтимоӣ дар Душанбе. барканории раиси дастгоҳи президент баъди ҳодисаҳои ахир. қасди худкушии як сокини Хорух баъди бозпурсӣ мақомот шарҳ намедиҳанд. бинандаҳои азиз салом ва умедворам хубу хушед. барномаи наведӣ бомдодиро аз Душанбе барои имрӯз 11 июл тақдимотон мекунам. пайвандони Завқибек Саидаминӣ хабарнигор ва фаъоли шабакаҳои иҷтимоӣ гуфтанд, бо гузашти тақрибан 72 соат аз боздошташ ҳанӯз бо ӯ дидорбинӣ накарданд. яке аз наздикони ӯ бо шарти ифшо нашудани номаш гуфт ба ӯ хӯрока бурданд, аммо Завқибек ҳанӯз вакили дифоъ надорад. ӯ шоми 8 июл дар Душанбе боздошт шудааст. як манбаи Радиои Озодӣ гуфт, мақомот телефони мобилии Завқибекро мусодира карда барои ташхис ирсол карданд. ин хабарнигор ва фаъоли шабакаҳои иҷтимоиро шоми 8 июл аз назди як маркази шустушӯи нақлиёт боздошт карда ба шаҳри Ваҳдат бурданд. ба гуфтаи наздиконаш, Завқибек он бегоҳ ҳамроҳ бо як ҳамсинфаш мошинашонро мешустанд, то барои таҷлил аз Иди Қурбон ба зодгоҳаш деҳаи қалъаи нави шаҳри Хорух бираванд. мақомот ҳодисаро шарҳ надоданд. аз ин пеш рӯзи 7 июл Абдусаттор Пирмуҳаммадзода хабарнигори дигарро низ дар раёсати мубориза бо ҷиноятҳои созмонёфтаи Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ваҳдат бозпурсӣ карда буда, баъдан ба хона ҷавоб доданд. аммо рӯзи 9 июл дигар бора ба бозпурсӣ даъват карда, ба қавли яке аз шахсони наздикаш то ҳанӯз ҷавоб надоданд. кӯшишҳо барои гирифтани шарҳи мақомот бенатиҷа буд. шахсони наздик ба Пирмуҳаммадзода гуфтанд, дар бораи дар куҷо буданаш чизе намедонанд. танҳо дар моҳи май ва июни имсол дар Тоҷикистон камаш 5 рӯзноманигору блогер дастгир шуданд. бунёди бузургмеҳр созмони мустақар дар Аврупо аз Абдулло Ғурбатӣ, Далери Имомалӣ, Муҳаммад Султон Мавлоназаров бо тахаллуси Муҳаммади Султон ва Хушрӯз Ҷумаев ном бурдааст. Улфатхони Муҳаммадшоева, фаъоли ҷомеаи мадании Бадахшон, ки 17 майи имсол дар Душанбе дастгир шуд, низ рӯзноманигор аст. дар ин муддат ба 4 хабарнигору наворбардори Радиои Озодӣ ва телевизиони «Настоящее время» дар пойтахт ҳамла шуда, телефону дастгоҳҳои забти онҳо рабуда шуд. созмонҳои байналмилалӣ фишор ба хабарнигорону фаъолони иҷтимоиро дар Тоҷикистон сахт танқид мекунанд. як сокини шаҳри Хорух баъди 3 соати бозпурсӣ дар идораи амнияти минтақа қасди худкушӣ кардааст. пойгоҳи Памир Дели Ньюс рӯзи 9 июл навишт, ки Адис Тутишоев 32 сол дорад ва дар шӯъбаи эҳёгарӣ бемористон бистарист. сабаби чунин рафтораш маълум нест, мақомот шарҳ намедиҳанд. рӯшан нест, ки дар бозпурсӣ чӣ гуфт ва чӣ шунидаанд. ҳодиса рӯзи 8 июл рӯй додааст. пайвандонаш нахостанд дар ин бора суҳбат кунанд. як шахси наздик ба ӯ рӯзи 10 июл гуфт, каме гулӯяшро буридааст. хешовандонаш зуд хабар ёфта ба шифохона бурданд ва наҷот доданд. бозпурсияш шояд ба ҳодисаҳои ахир рабт дорад, аммо касе чизе намегӯяд. пойгоҳи Памир Дели Ньюс навишт, ки ӯ раги худро буридааст. пайвандони Абдураҳим Гулобов гуфтанд, ӯ ба пинҳон кардани силоҳи шикорӣ гумонбар буд, ҳарчанд онро надошт. мақомоти интизомӣ сабаби маргашро шарҳ надоданд. Тоҷикистон 11 шаҳрванди боздоштшудаи Қирғизистонро ба кишварашон баргардонидааст. мақомот дар Душанбеву Бишкек иттилоъ намедиҳанд. маълум нест, ки оё табодули боздоштшудаҳо ва зиндониёни ду кишвар сурат гирифтааст ё не. Айдарбек Ҳайдаров, ки моҳи октябри соли 2021 дар боздоштгоҳи муваққатии Хуҷанд нигаҳдорӣ мешуд ва ахиран ба кишвараш баргаштаву озод шудааст, хабарро ба бахши қирғизии Радиои Озодӣ тасдиқ кард. ӯ рӯзи 10 июл гуфт, ҳамроҳаш 10 шаҳрванди дигари Қирғизистон ба кишвари худ баргардонида шуданд, аммо тафсилот надод. падараш Умарбой Ҳайдаров гуфт, онҳоро дар наздикии гузаргоҳи Қизилбел дар вилояти Боткан доданд. 11 касро озод карданд. ҳамаи онҳо дар замонҳои гуногун ва бо иттиҳомҳои якхелаи ғайриқонунӣ гузаштан аз сарҳад дастгир шуда буданд. додситони кулли Қирғизистон мегӯяд, ки дар зиндонҳои Тоҷикистон 13 шаҳрванди он кишвар адои ҷазо мекунанд. Қирғизистон инчунин 2 шаҳрванди Тоҷикистонро, ки ба муддатҳои тӯлонии зиндон
маҳкум шуда буданд, ба кишвар баргардонд. феълан онҳо дар боздоштгоҳе дар Хуҷанд адои ҷазо мекунанд. Зайналобидин Низомиддинов, раиси дастгоҳи президенти Узбекистон, баъди ҳодисаҳои хунини Қарақалпоқистон аз мақом барканор шуд. баъди барканорӣ ӯро муовини раиси иттифоқи касабаи Узбекистон таъин карданд. маълум нест Низомиддинов маҳз дар робита ба ҳодисаҳои Қарақалпоқистон барканор шудааст ё сабаби дигаре ҳам дар миён ҳаст. пештар расонаҳо навишта буданд, ки Низомиддинов раванди воридсозии тағйир ба Конститутсияи Узбекистонро раҳбарӣ мекард. дар суханронияш рӯзи 2 июл дар шаҳри Нуқуси Қарақалпоқистон президенти Узбекистон Шавкат Мирзиёев гуфт, ки вакилони маҳаллӣ сабабгори рӯйдодҳо ҳастанд. рӯзҳои 1 ва 2 июли имсол дар шаҳри Нуқус, маркази Қарақалпоқистон, нооромӣ сар зад. эътирозгарон гуфтанд, аз тарҳи ислоҳҳо ба Конститутсияи Узбекистон норозиянд, чун мустақилӣ онҳоро аз байн мебарад. ба иттилои додситони кулли Узбекистон, дар ин рӯйдод дар Қарақалпоқистон 18 кас кушта ва беш аз 240 нафар, аз ҷумла 38 афсар захмӣ шуданд. то кунун дар бораи боздошти беш аз 500 кас гузориш расидааст. дар шаҳри Лондон ҳамоише бо номи бузургдошт аз устод Мумин Қаноат, шоир, адиб ва сиёсатмадори тоҷик баргузор шуд. дар ин ҳамоиш донишмандону фарҳангиён аз Тоҷикистону Афғонистон, Эрону Ӯзбекистон суханронӣ карданд. ин ҳамоиш аз сӯи Маркази мутолиёти Осиё, Африқо ва Ховари Миёнаи Лондон роҳандозӣ шуд. Мумин Қаноат шоири шинохта ва андешаманди тоҷик, ки ҳамеша дар баробари дуруғу ҷабр ва иштибоҳҳо садо баланд кардааст, агар зинда мебуд, имсол 90 сола мешуд. ӯ 4 сол қабл даргузашт. дар пойтахти Қазоқистон, шаҳри Нурсултон, ки соли 2019 ба номи президенти ин кишвар гузошта шуд, Нурсултон Назарбоев ва пайвандони ӯ як маҷмӯаи боҳашамат ва қасрҳои бошукӯҳу гаронарзиш доранд. аз ҷумла як ҷазираи сунъие дар 12 гектар замин ҳам, ки он аз хонаву қасрҳои баланду муҳташам иборат аст. чӣ тавр қароргоҳи пешини президент дар Остона ва ҳазорҳо гектар замин дар мавзеи Ушқонир ба моликияти шахсии наздикони Назарбоев табдил ёфт? радиои Озодӣ дар як таҳқиқот қасру кушк ва дороиҳои дигари президенти собиқро ошкор кардааст. ин гузоришро ҳамкорам Зарангези Наврӯзшо тақдим мекунад. ин ҷазираи сунъӣ, ки дар 12 гектар замин сохта шудааст, аз хонаводаи Нурсултон Назарбоев аст. соли 2004 баъди анҷоми сохтмони қароргоҳи ҳукумат бунёд шудааст. бинои мазкур яке аз қасрҳои президенти собиқ аст. ин минтақа сахт дидбонӣ мешавад. салом алейкум, ман хабарнигор ҳастам. шумо барои сабт иҷозат доред? вале инҷо ягон маҳдудият нест ку? ҳозир. ҳоло камераро хомӯш кунед. дороиҳои президенти собиқро як таҳқиқи радиои Озодӣ ошкор кард. ҷазираи сунъӣ, оқурда ва қароргоҳи президентро як роҳи махсус ба ҳам мепайвандад. ҷазира аз 5 бахш иборат аст. бузургтарин қасри инҷоро соли 2007 ба Назарбоев туҳфа кардаанд. бахши якрӯзи таърихро ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад, ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 11 июлро фаро мегирад. 11 июли соли 1957 шоҳзода Карим Оғохони 4 баъди даргузашти бобояш имоми 49-уми исмоилиҳо гардид. ин сармоядор ва аз афроди бонуфузи ҷаҳонӣ пешвои 25 миллион пайрави мазҳаби исмоилия мебошад, ки 200 000 нафарашон дар Тоҷикистон ба сар мебаранд. аз соли 1992 ҳамкории бунёди Оғохон бо Тоҷикистон шурӯъ шуд. тибқи баъзе маълумот соли ҳудудан 70 миллион доллар ба тарҳҳои маъриф ва рушд сармоягузорӣ мекунад. бо як ташаббуси Созмони Милали Муттаҳид аз соли 1987 ҳар сол 11 июл рӯзи нуфусшуморӣ таҷлил мешавад, ки ба хотири ҳушдор аз афзоиши аҳолии ҷаҳон таъсис шудааст. дар сайёра наздики 8 миллиард нафар зиндагӣ мекунад ва мушкилоти мисли гармшавии иқлим, набуди об ва ғизо, ҷангу низоъҳо таниш ва зиддиятҳоро бештар мекунад. Тоҷикистон ҳам ба гурӯҳи кишварҳои дохил мешавад, ки аҳолиаш
бо суръат зиёд мешавад. 11 июли соли 2005 дар синни 66 солагӣ сиёсатмадори демократ ва озодихоҳ Аслиддин Соҳибназаров даргузашт. Мутахассиси соҳаи кишоварзӣ дар оғози солҳои 90 дар мақомҳои муовини вазири кишоварзӣ, раиси Бонки миллӣ ва узви раёсати шӯрои олии Тоҷикистон кор карда, дар интихоботи президентии соли 1991 номзад ба мақоми муовини президент дар тими Давлатхудоназаров буд. худи ӯ гуфтааст, ки дастёбӣ ба ҷомеаи озодумаданӣ ва низоми демократӣ аз ормонҳои ҳамешагиаш буд. пас аз як моҳи афзоиши қурби рубли русӣ дар баробари сомонӣ, арзиши он дар бонкҳои Тоҷикистон дигар бора поин рафт. ҳоло дар бонкҳои Тоҷикистон 1000 рубли русиро ба 165 то 167 сомонӣ иваз мекунанд. ҳафтаи пеш 1000 рубли русӣ 177 сомонӣ буд. қурби расмии асъори хориҷӣ нисбат ба сомониро Бонки миллӣ барои имрӯз 11 июл чунин таъин кардааст. бинандаҳои азиз, навиди бомдодиро тамошо кардед. назару пешниҳодҳои худро ҳатман ба мо нависед. то суҳбати дигар дар ҳамин вақту соат. худо нигаҳдоратон.